шояд бинандагон аз дидани ин наворҳо дар ҳайрат бошанд, ки намоиш додани он ба барномаи мо чӣ рабт дорад. мо бошем онро чунин шарҳ медиҳем. ин наворҳои кӯнавардон мебошад, ки ҳамагӣ ба баромадани қуллаҳои сарбафалак машғуланд ва ин касб барои онҳо дӯстдоштанист. дар барномаи навбатии ҷӯянда бошад оид ба фаъолияти кӯҳнаварди ҷавони тоҷик Фарҳод Муъминов нақл мекунем, ки бо шуғл варзидан ба кӯҳнавардӣ сазовори чандин ифтихорномаю ҷоизаҳо гардидааст. ба хотири суҳбатеро анҷом додан бо Фарҳод Муъминов ба ҷустуҷӯи ӯ баромадем ва дар натиҷаи пурсишҳо ӯро дар яке аз кӯҳҳои ноҳияи Варзоб пайдо намудем. ин кӯҳнаварди ҷавон тамрини кӯҳнавардӣ менамуд. Фарҳод, алон ба чӣ кор машғул ҳастед? дар Варзоб ки ҳамчунин коҳи зебо дорад, хостам ба табиат як шиносоӣ пайдо кунам ва ҳамчунин гуфтанӣ ҳастанд, ки кӯҳнавардӣ ин як беморист ва ба ҳамин хотир яъне ки дар як ҷо истода яъне ки истироҳат кардан ин на он қадар хуш меояд барои кӯҳнавардон. Ман аз ба ҳамин хотир хостам, ки як тамошо кунам, як аз боду ҳаво ва аз иқлим ҳамчунин як хабардор шавам. Ман аз ба ҳамин хотир дар инҷо қарор дорам. ҳам тамрин мекунед, ҳам ба ин васила аз табиати нотакрор дидан мекунед ва саломатиятон хубтар мешавад, чун ҳар як кӯҳнавард бояд аз ҷиҳати ҷисмонӣ хубтар инкишоф ёбад. ҳамин тавр не? Ман аз ба хотире ки дар ҳолате ки дар коҳ гаштан, сайру гашт кардан ва табиатшиносидан на танҳои як яъне ки як монанди истироҳат, балки як қуввае медиҳад барои кӯҳнавардон, яъне ки як кори ҳаррӯзаи кӯҳнавардон мебошад. Ман аз ба ҳамин хотир хостам, ки як сайру гашт карда аз ватан хабардор шавам ва ҳамчунин як қувваи ҷисмонӣ ба худам гирам. баромадан ба қуллаҳои баланд орзуи деринаи шумо буд ё ин ки чизи дигар? аслан бигирем ин як орзуи деринаи ман буд ва ин орзуҳоямро иҷро карда истодам ва мехоҳам, ки иҷро кунам дар оянда, яъне ки бисёртар ва хубтар ва дар бисёр коҳҳо будан мехоҳам ва мехоҳам, ки то як дараҷаеро қувва пайдо карда, яъне ки аз бисёр давлатҳои ҷаҳон бохабар шаванд, ҳамчунин аз табиати ҷаҳон ва яъне ки дар оянда як мутахассиси хуби кӯҳнавардӣ шавам. дар мактаб миёна таҳсил мекардед ва чӣ гуна ворид шудед ба кӯҳнавардӣ? аслан ман хатмкунандаи литсеи рақами 1 шаҳри Сарбанд мебошам. Пас аз оне ки хатм кардам, бо квотаи президентӣ бо донишгоҳи давлатии омӯзкории Тоҷикистон ба номи Садрин яъни дохил шуда ва дар он ҷо таҳсили илм кардам ва ҳамчунин дар он ҷо бо кӯҳнавардӣ сару кор доштам. Ва пас аз оне ки 1 сол дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон таҳсил кардам, манро ба давлати Русия яъне ки фиристондам ба мақсади таҳсили илм ва дар он ҷо ҳоло хондани илм карда истодам, яъне ки муддати 4 сол мешавад, ки дар давлати Русия қарор дорам. барои баромадан ба қуллаҳои баланд бояд кас дониши кофӣ дошта бошад, дониши соҳавия недошта бошад, ё ин ки кас аз рӯи меҳру муҳаббат низ метавонад ба қуллаҳои баланд барояд. умуман кӯҳнавардӣ низ нозикиҳои худро дорад? инҳо яъне ки ҳардуяшон дар коранд. Инсон бояд, ки то як дараҷаи маълумоти хуби кофӣ дошта бошад ва дуюмаш, ки завқ дошта бошад, яъне ки завқи кӯҳнавардӣ дошта бошад ва ҳамчунин дар ҳолати донистани инҳо, яъне ки завқ доштан ва то як дараҷаи маълумот доштан инсонро ҳамчунин кӯҳнавардро аз бехатарӣ нигоҳ медорад то як дараҷаеро. ва ҳамчунин либосҳои махсусе аст, ки кӯҳнавард бояд онро ба бар кунад. дар ин ҳолат он худро муҳофизат карда метавонад дар бисёр ҷойҳои хатарнок. кӯҳнаварди тоҷик Фарҳод Муъминов, ки ҳоло зинаҳои аввали кӯҳнавардиро тайён мекунад, дар яке аз донишгоҳҳои Федератсияи Русия таҳсил дорад ва мехоҳад аз тамоми нозикиҳои кӯҳнавардӣ бархурдор бошад. Фарҳод яке аз ҷавононе, ки дар факултаи географияш таҳсил намуд тӯли 1 сол. пас аз он ба воситаи имтиҳон аз тарафи донишгоҳ бо дастгирии устодон ба донишгоҳи Москва дохил шуд, ки имрӯз дар курси 4 таҳсил мекунад ва дар ин донишгоҳ ӯ тавонист ба ғайри дарсҳои худ дарсҳои иловагӣ хонад, бахусус курси туризм. бисёр ғайрат дорад. аз ин ҳам боварӣ дорам, ки Фарҳод ба қуллаҳои баланд мерасад.
коршиносони соҳа дар симои ин коҳнаварди ҷавони тоҷик мутахассиси касбиро мебинанд ва ба гуфти онон дар сурати дар чунин ҳолат фаъолиятро пеш бурдан Фарҳод метавонад муаррифигари коҳнавардии кишвар гардад. ин ҷавони коҳнавард ки 22 сол дорад ба қуллаи баландтарини Аврупо Элбрус баромадааст ки баландии ин қулла 5642 метрро ташкил медиҳад ва то ҳанӯз касе аз коҳнавардони тоҷик ин қуллаи баланди Аврупоро набаромада буд. вале Фарҳод бошад, бо вуҷуди ҷавон буданаш ин амали коҳнавардиро иҷро кардааст. Фарҳод, қуллаи баландтарини Аврупо Элбрусро тай кардед. Барои шумо касе тавсия дод ё ин ки худи шумо ин иқдомро пеша кардед? дар ҳақиқат ҳам ман худам пеша кардам аст, ба хотире ки ман чуноне ки маълумот дорам дар он ҷо дар ин қулла, яъне дар қуллаи баландтарини Аврупо ба номи Элбрус ки баландии 5642 метр баландӣ дорад, касе набуд аз тоҷикҳо ва хостам ки ҳамчун якум коҳнаварди тоҷик шуда дар он қулла, яъне байрақи Тоҷикистонро гузорам ва дар ҳақиқат ҳам чунин ҳам кардам, яъне иҷро кардам. Он қулларо шумо баромадед, ба ҷуз аз шумо дигар коҳнавардон буданд? бале, коҳнавардони бисёр мамлакатҳои хориҷа буд, аз он ҷумла мумкин аст гуфтанд ки аз 15 давлати хориҷа дар он ҷо буданд ки бо хӯрӣ гузарондем, шиносоӣ пайдо кардем. қуллаи Исмоили Сомонӣ ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир аст, яке аз қуллаҳои баландтарин дар Осиёи Марказӣ ва ҳатто дар ҷаҳон ба шумор меравад, ки онро тамоми коҳнавардони машҳури ҷаҳон мешиносанд. Фарҳод Муъминов бошад дар экспедисияи байналмилалии коҳнавардӣ ки дар ин қуллаи баланд моҳи августи соли 2012 баргузор гардид, дар байни зиёда аз 100 коҳнавардони касбии кишварҳои хориҷ ширкат варзид. 93% кишвари моро кӯҳҳои сар ба фалак кашида ташкил мекунанд ва ба ин соҳа ҷавонони мо хело бо шавқ гӯем роҳ оварданд. яке аз ин ҷавонони тоҷик Фарҳод ба шумор меравад ки имрӯз ӯ тавонист на танҳо қуллаи Элбрус ки яке аз нуқтаи баландтарини Европа ба шумор меравад фатҳ намуд, инчунин ба қуллаи Приживалский баромад ки ин дар кӯҳҳои Помир ҷойгир аст. ӯ имрӯз тавонист ки яке аз коҳнавардони шинохтаи тоҷик гардад ва мо умед дорем ки ин шахс на танҳо худ балки дигар ҷавононро дар оянда таълим диҳад ва ба пеш барад. чанд муддат пеш дар қуллаи баланди Исмоили Сомонӣ зиёда аз 100 коҳнавардон аз ажра кишварҳои ҷаҳон дар экспедисияи байналмилалие ки дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон баргузор гардид ширкат варзиданд ва дар он ҷо шумо низ Тоҷикистонро намояндагӣ мекардед. мехостам бидонам ки барои як ҷавони коҳнавард баромадан ба чунин қуллаи баланд мушкилӣ набуд ва ба назари шумо баргузор кардани чунин чорабинӣ метавонад баҳри рушди коҳнавардии тоҷик саҳм гузорад? дар ҳақиқат ҳамчунин аст. Ман будам ягона тоҷик ҷавоне ки дар байни бисёр хориҷиҳо дар қуллаи Исмоили Сомонӣ ва дар қуллаи дигаре ки ба номи Карҷиния машҳур аст, дар он ҷо будем ва бисёр ҳам агар ки ин тавр гӯем бисёр ҳам хуб гузашт ва бисёр ҳам нағз гузашт. Ман ба хотире ки яъне ки ба табиати Тоҷикистон шиносоӣ пайдо кардам ва ман худам дар Тоҷикистон шиносоӣ пайдо кардам ва бисёр ҳам хуб гузашт. ҳамчун як коҳнаварди тоҷик ман ҳаракат кардам ки бисёр чизҳоро омӯзам ва ҳамчунин яъне ки дар сатҳи онҳо бошам. бисёр ҳам табиати мо табиати зебост ва ҳамчунин ба хориҷиҳо бисёр ҳам хуш омад, писанд омад. коҳнавардӣ низ ба худ нозукиҳои хосае дорад ва агар кас дар мавриди баромадан ба қуллаҳои баланд иттилоъ надошта бошад, пас ӯ коҳнаварди касбӣ буда наметавонад. Фарҳод Муъминов бошад аллакай нозукиҳои зиёди коҳнавардиро аз худ кардааст. ба гуфти ӯ бояд масъулини соҳа ба рушди коҳнавардӣ таваҷҷӯҳи хосае зоҳир кунанд, то нафароне ки ба ин соҳа таваҷҷӯҳ доранд донишашон нисбат ба коҳнавардӣ зиёд гардад ва бояд сармоягузорон ба коҳнавардӣ ҷалб карда шаванд, то вазъи молии коҳнавардони мамлакат ҳалли худро ёбад.
برآمدن به کوه خیلی مشکل بوده است. در حقیقت همچنین هست. محض به شخصانی که به علم کوهنوردی کم سر و کار دارن، یعنی کم در کوه قرار دارن، محض به اون شخصان هم دشواره. در حقیقت برای کوهنوردان هم دشوار است. فراد میخواستم بدانم که برای رشد کوهنوردی در تاجیکستان به نظر شما چی باید کرد؟ عموما مسئولین ساحه باید چه تدبیرها رو به سامان رسونند؟ ساحه کوهنوردی، عموما ساحه توریسم باید که بسیار اندیشه خود رو بیان کردن در کار و در حقیقت کردن در کار، یعنی که در عملیات گفتنی برین. در حقیقت هم بسیار بیناهای را کردن در کار که محض خارجی ها میتوانند در تاجیکستان استفاده برده و از طبیعت خبر باشند، یعنی بسیار جای توریستی رو بنیاد کردن لازم. به نظر شما کوهنوردی کسب است، ورزش یا شاید شغل دوست داشتن؟ کوهنوردی این هم شغل است و هم کسب دوست داشته است و در اینجا ورزش هم تا یک درجه را کمک میرساند. به خاطر که باید کوهنورد تا یک درجه را قوای جسمانی، یعنی که پرقوت باشد. محض با همین خاطر گفتنی هستند که یعنی کوهنوردی این هم کسب است و هم شغل دوست داشته و با وجود این یعنی ورزشگر هم باید باشد. در آینده بهر معرفی کوهنوردان تاجیک چه نقشه ها را طرحریزی کرده اید؟ در آینده میخوام که همچنین به دیگر دولت سفر کنم، به دیگر کوههای جهان و همچنین نام کوهنوردان تاجیک رو بلند بردارم. همچنین یعنی که دولت تاجیکستان صاحب استقلال رو تا یک درجه را معرفی کنیم، تا یک درجه را پیشنهاد کنیم به تمام مردم جهان. فرهاد مومینوف همروزه پای تمرین کوهنوردی است و میخواهد در رشد کوهنوردی تاجیک سهم گذارد. چند لحظه که با او بودیم احساس نمودیم که حس افتخار ملی و خویشتن‌شناسی این جوان کوهنورد جوش میزند و از قدم‌های استوار و با جرأتش کسب باور میکند به آینده درخشانی او. هدف فرهاد مومینوف بلندترین قلعه‌های جهان را فتح کردن و پرچم ملی تاجیک را در بلندترین قلعه‌ها گذاشتن است تا مردم جهان تاجیکان و تاجیکستانیان را شناسند، تا بدانند که جوانان جسور و توانای تاجیک برای همه گونه کارهای ارزنده قادرند.